салом алейкум до талабони азиз, давом метем таҳлили намунаҳои маркази мини тестира. Соли 297 расидем. Мега ҳангоми таҷзияи кадом модда оксиди асосӣ ва кислотагӣ ҳосил мешавад. Савола нигоҳ кунед чӣ мега. Мега ки ҳар як вариантша мақсад таҷзия ка ҳамон вариантша таҷзия ки оксиди асосӣ ҳосил шава, оксиди чӣ? Кислотагӣ. Та барои ки бифаҳмӣ кадомаш оксиди асосӣ ва оксиди кислотагӣ ҳосил мешавад, ҳар чӣ варианта бояд чӣ кунӣ? Таҷзия кунӣ бибинӣ. Яъне мисол нитрати калий формаш чӣ? Калий NO3. Калий NO3 таҷзияша бояд бидонем бачаҳо. Та ҳангоми таҷзияи нитратҳои металлашон фаъол ҳосил мешавад нитрити калий, яъне калий NO2 плюси чӣ? OD. Дар ҷои оксиди асосӣ оксиди кислотагӣ ҳосил шид? Не. Варианти А нашид. Варианти Б. Гидрокарбонати натрий. Гидрокарбонати натрий. Натрий H карбон O3. Ҳангоми таҷзияи гидрокарбонатҳо ҳосил мешавад аввал карбонати натрий, баъд чӣ? H2O ва COD. Яъне дар ҷои оксиди асосӣ оксиди кислотагӣ ҳосил шид? Не. Оксиди кислотагӣ ҳосил шид, не ки об оксиди асосӣ нест. Фаҳмо? Варианти Б рам нашид. Варианти С мебинем. Гидрооксиди оҳани двалента. Яъне феррум OH чанд мартиба? 2 мартиба. Агар ма феррум OH 2 мартиба асосҳоро агар таҷзия кунем, оксиди металл ҳосил мешавад, яъне феррум O ва чӣ? H2O. И оксиди асосӣ, яъне ки оксиди кислотагӣ нест. Варианти С ам нашид. Хеле ҷавоби дуруст нашид. Варианти чӣ? Варианти Д. Сулфити барий. Яъне барий SO3. Агар мо ро таҷзия кунем, барий O ҳосил мекунад, плюси чӣ? SO2. аз ҳисобе ки барий ё оксиди барий, яъне оксиди металли двалента, оксиди асосие, SO2 оксиди чай? Оксиди кислотагӣ. Оксиди асосӣ ва оксиди чӣ ҳосил шид? Оксиди кислотагӣ. ҷавоби дуруст варианти Д. 398 савол. Ҳангоми таҷзияи кадом модда оксиди асосӣ ва кислотагӣ ҳосил мешавад? Фаҳмо? Ҳангоми таҷзияи кадом модда оксиди асосӣ ва оксиди кислотагӣ ҳосил мешавад. Варианти А. Гидрооксиди алюминий. Алюминий OH 3 мартиба. Инам бо ҳам хеле таҷзия мекунем. ҳангоми таҷзияи асосҳо чӣ гуфтем ҳосил мешавад? Оксидаш ҳосил мешавад, қатъи чӣ? Об. Яъне оксиди амфотерияи модда асосӣ ва кислотагӣ дар кора. Варианти Б. Варианти Б. Карбонати калтсий, яъне калтсий CO3. Агар мо ро таҷзия кунем, калтсий O ҳосил мешавад, плюс чӣ? CO2. Мора savol чӣ пурсид? Оксиди асосӣ ва оксиди кислотагӣ. Калтсий и оксиди асосӣ бачаҳо. CO2 боша оксиди кислотагӣ. Яъне дар кадом вариант ҳосил? Дар варианти Б. ҷавоби дуруст варианти чӣ? Варианти Б. Соли 399. Ҳангоми таҷзияи кадом модда оксиди амфотерӣ ва оксиди чӣ мега? Тамом просто оксиди амфотерӣ. Ҳангоми таҷзияи кадом модда оксиди амфотерӣ ҳосил мешавад? ҳар як вариантш мебинем. Гидрооксиди оҳани двалента. Феррум OH 2 маротиба. Ман агар таҷзия кунам феррум O плюс чӣ мешавад? H2O. И оксиди амфотерӣ нест бачаҳо, оксиди асосие. Шумо пешакӣ бояд бидонед ки оксиди амфотерӣ чӣ? Оксидҳое ки металлашон дар ҷои кушоишон плюс 3 ва плюс чандон? Плюс 4 ва 5 та истисно, яъне элементҳое буданд ки плюси 3 ва плюс 4 нестанд, лекин хосият чӣ доранд? Амфотерӣ. Карбонати магний. Агар ман карбонати магнийрам таҷзия кунам ки дар инҷа чӣ ҳосил мекунам? Магний O и оксиди асосие CO2 и оксиди кислотагӣ. Хлорати калий, яъне калий хлор O3. Намаки бертоли ном доранд. Намаки чӣ? Намаки бертоли. Ҳангоми таҷзияи намаки бертоли ҳосил мешавад калий хлор ва чӣ? OD. ҷавоби дуруст варианти чӣ? Варианти Д. Ёш тоғри нагирифтак. Варианти Д. Гидрооксиди хроми севалента. Биё дар ҷавоб насем ҷон несад гидро ҷон. Гидрооксиди хроми чӣ? Севалента. Яъне хром OH 3 мартиба. Ман агар я таҷзия кунам, ҳангоми таҷзияи асосҳо ҳосил мешавад оксидаш, яъне хром 2O3 плюси чӣ? H2O. яъне оксиди хроми севалента, яъне и оксиди амфотерияи ва чӣ ҳосил мешавад? H2O. Фаҳмо? ҷавоби дуруст варианти чӣ? Варианти Д. Металли плюс 1. Соли 300. ҳангоми дар об ҳал кардани маҳсули газшакли таҷзияи кадом модда кислотаи қавӣ ҳосил мешавад? Фаҳмо? Кислотаи чӣ? Қавӣ. нигоҳ кунед савол чӣ мегӯяд. ҳангоми дар об ҳал кардани маҳсули газшакли таҷзияи кадом модда, яъне ами вариантҳо як моддаро таҷзия бикунӣ ки ҳамун газшакли ҳосил шавад, дар об ҳал кунӣ, чӣ ҳосил шавад? Кислотаи қавӣ ҳосил шавад. Фаҳмидед? Яъне дар ҷои д тарякса дар кора. ҳар як варианта таҷзия мекунем. Аввал таҷзия мекунем. И чӣ буд? Намаки бертоли. Ман агар калий хлор ҳосил таҷзия кунам, чӣ ҳосил мешавад? Калий хлор плюси OD. Варианти Б. Нитрати сурб. Нитрати сурб и металли камфола, яъне оксиди металл ҳосил мешавад, NO2 ҳосил мешавад, бо чӣ ҳосил мешавад? OD. Варианти С. Гидросулфити калтсий. Агар таҷзия кунем, сулфитш аввал ҳосил мешавад, яъне калтсий SO3 плюси SO2 баъд чӣ? Бо H2O. Варианти Д. нитрати аммоний. Хай чанд намуд таҷзия дорам, як намудша менависем NDO плюси чӣ? H2O. яъне мега ки
ҳангоми дар об ҳал кардани маҳсули газшакли таҷзияи кадом модда кислотаи қавӣ ҳосил мешавад. Яъне ҳар як вариантша таҷзия кунем, ака моддаи газшаклиша биёд дар як варианте ки қатъи об реаксия бари кислотаи қавӣ шавад. Варианти А моддаи газшаклиш ода дар об бигем кислота ҳосил намекунад. Варианти Б NO2 ва ODA бигем агар ҳар душама ба назар бигирем, агар як та NO2 ам бигири ё ки то ҳар душама бигири ки кислотаи қавӣ ҳосил мешавад. Яъне мисол NO2 ра агар дар об бинависи, дар об просто NO2 ра қатъи об ҳам H ҳосил мешавад, ҳам NO2. агар тоқ бо оксиген иштилок кунӣ, тоқа кислотаи чӣ ҳосил мешавад? Нитрат. яъне NO2 аввал қатъи оксиген реаксия мекунад, NO5 қатъи об реаксия мекунад, кислотаи нитрат ҳосил мешавад. яъне дар инҷо чӣ ҳосил шид? Кислотаи қавӣ. дар кадом вариант? дар варианти Б. чӣ варианти S нашид? барои ки SO2 ро дар об ҳал кунем кислота мешавад ку. не ки SO2 ро дар об ҳал кунем H2SO3 ҳосил мешавад. H2SO3 кислотаи заифа, кислотаи қавӣ нест. ба варианти Д хаиш ам қатъи об реаксия намеравад. яъне ҷавоби дуруст варианти Б. Соали 301 бо ҳамин хел ҳангоми дар об ҳал кардани маҳсули газшакли таҷзияи кадом модда кислотаи қавӣ ҳосил мешавад. бо ҳамин хел таҷзия мекунем. ина гидросулфити магний, ранги гидросулфити калсий таҷзия мекунем. яъне сулфити магний ҳосил мешавад, SO2 бо чи H2O. варианти Б гидрокарбонати калий, калий D CO3, яъне гидрокарбонатш ҳосил мешавад. плюси CO2 ва плюс чи H2O. варианти S нитрати мис ранги нитрати сурб таҷзия мешавад. яъне купрум O NO2 плюс чи O2. натрий NO3 металлш фаъола, ин нитрит аввал ҳосил мекунад. натрий NO2 плюс чи O2. ака маҳсули газшакли таҷзияи кадом моддара мега дар об ҳал кунем кислотаи қавӣ ҳосил шавад. дар варианти Б газшакли мо SO2 ро дар об ҳал кунем кислотаи қавӣ ҳосил намешавад. варианти Б SO2 бо CO2 охи ин кислотаи қавӣ ҳосил намешавад. ҷавоби дуруст варианти мешавад варианти S. ина NO2 ро қатъи OD ина NO2 ва OD ро дар об ҳал мекунем маҳсули газшаклиша ки дар инҷо ҳосил мешавад кислотаи нитрат. ин кислотаи қавӣ бачо, кислотаи чӣ? Қавӣ. яъне ҷавоби дуруст варианти S. савол 302 бо ранги ҳамин бо кислотаи қавӣ пурсиса фондесан дар ҳамаш кислотаи қавӣ пурсиса. калий NO3 агар таҷзия кунем чӣ ҳосил мешид? калий NO2 плюси OD таҷзияи нитратҳоро аз ё кунем бачо. десен қариб бисёр дар таҷзияҳо нитратай. ҳамашро бояд шумо аз ё кунем. аргентум плюси NO2 плюси OD. варианти S. хай варианти S ранги ними гидрокарбонати калий мешавад. варианти D на ранги ними гидросулфити магний. ёра бинависем хай ҷавоби дуруст мешавад варианти Б. барои ки NO2 ва OD ро қатъи об реаксия мебари кислотаи чӣ ҳосил мешавад? Нитрат. ишахтон бинависем. соали 303 сулфити натрий бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? сулфити натрий ака нигоҳ кун. натрий DSO3 сулфити натрий бо кадом моддаҳо? сулфити натрий ҳар як вариантша бояд бибинӣ ки реаксия бари дар инҷа об газ ё таҳшин ҳосил шавад. фаҳмо? мисол варианти А ро мо агар бинем қатъи ашхлор реаксия мекунад, қатъи бари OH ҳам реаксия мекунад. яъне ҷавоби дуруст варианти А мешавад. ина чӣ ба? агар ман ира плюси ашхлор кунам, дар натиҷа натрий хлор ҳосил мешавад плюс чӣ? гидроген қатъи SO3 пайдо шавад, H2SO3 мешавад ки вай таҷзия мешавад заифай. H2 ҷамъи чӣ? SO2. яъне реаксия гузашт. қатъи бари OH ҳам бояд бибинем ку реаксия мегзара ё ки не. натрий DSO3 ро ман агар ҷамъи бари OH ду маротиба кунам, инам канори ба канори мубайнӣ ба мубайнӣ мекунем ки дар инҷа чӣ ҳосил мекунад? бари SO3 таҳшин плюс чи? натрий OH. реаксияи мубодила дар мо бояд об газ ё таҳшин ҳосил кунем. баъд реаксия мегзара. таҳшин ҳосил шид, тамом реаксия гузашт. яъне ҷавоби дуруст варианти А. чӣ варианти Б нашид? барои ки қатъи варианти Б на қатъиш реаксия мекунад, на қатъиш. барои ки ди ҳалшаванда ҳосил мекунад. варианти S хай қатъиш мекунад, қатъиш намекунад. хай варианти Д ҳам хел. дигар вариантош тоғрӣ намегирад. 304 кадом намак дар маҳлули обӣ ки бо кислотаи қавӣ ба реаксия рафта бо калиёш намеравад? фаҳмидесена? мега кадом я намаки дар ин вариантҳо бигӣ ки дар маҳлули обӣ бо кислотаи қавӣ ба реаксия барава, қатъи ягон кислотаи қавӣ ба реаксия барава, не ки бо калиёш нарава. фаҳмо? ҳар як вариант то бояд бибинӣ. мисол варианти А да гидросулфити калий. ягон кислотаи қавӣ бигирем, мисол кислотаи сулфат, ашхлор, мехоҳем биё ашхлор бигирем. ашхлор калий хлор мешавад, ҷамъи чӣ? H2 гидроген қатъи пайдо шавад, H2O ва SO2 мешикунад, реаксия бирафт. яъне ба кислотаи қавӣ ба реаксия рафта бо калий OH нарава. яъне ҳамин калий HSO3 бо калий OH чӣ? реаксия накунад. не ки ин реаксия мекунад. чӣ ба? барои ки намаки туршай H қатъи OH пайдо мешавад, об ҳосил мекунад плюси калий DSO3. яъне ин вариант нашид. яъне ин вариант чӣ? ин вариант нашид. ҷавоб ина буда. ира хай тоза мекунем.
барои ҷура пур накардана. Ана варианти чия мебинем? Бо варианти бера. Варианти бера агар бинем, варианти беда чия? Варианти беда сулфати амони. Сулфати амониро бо кислота қавӣ, яъне мисол ашғлор қатъи реаксия барем, реаксия намекунад. қатъи ашғлор реаксия чӣ? Намекунад. барои чӣ? Барои ки дута моддаи ҳалшаванда ҳосил мекунад. барои реаксия модила об, газ ё ташин ҳосил шуда. Варианти б қатъи реаксия намекунад. варианти с қатъи ашғлор ина. Агар қатъи ашғлор инам реаксия барам, иш реаксия мекунад. ина натри хлор плюс чӣ? H2O ва чӣ? CO2. Гидроген қатъи пас мешавад ку заифае. Ана не ки бо калию H ба реаксия нарава. Яъне натри 2 CO3 бо бурга менависем. Натри 2 CO3 бояд чӣ? Айру худа қатъи калию H нарава. Агар нарава ҷавоби дуруст намешавад. Ина кали 2 CO3 мешавад қатъи натри H ки ду табо моддаи ҳалшаванда, яъне ду электродти қавӣ ҳосил мешавад, реаксия чӣ? Намегзарад. Яъне ҷавоби дуруст варианти чӣ? Варианти S. қатъи ашғлор реаксия кард, қатъи калию H реаксия накард. ҷавоби дуруст варианти S. Синкон хлордорам намешавад. фаҳмо? қатъи ашғлор реаксия мисол намекунад. қатъи кислота қавӣ. ҷавоби дуруст варианти S. Савол 305. Инам бо рангами. Кадом намак дар маҳлули обии кислота ба қавӣ ба реаксия рафта, аммо бо натрияш ба реаксия чӣ? Намеравад. Магни хлордор хай бо кислота қавӣ реаксия намекунад, не ки модда дар кӯраки чӣ? Бикунад. қатъи кислота қавӣ мисол намекунад. варианти Б. калий нода бо кислота қавӣ реаксия мекунад. Ина мисол ашхлор, ашиносили бо чӣ бигирем? Ина мисол ашхлор бигирем. Чӣ мекунад? калий хлор плюс чӣ? HNO2. И реаксия гузаштагия бачо. И реаксия мегзара. барои чӣ? Барои ки ҳалшавандаи и электроди заифа. Бигем ки ранги ака об газ ташин ёбад, ранги электроди заиф вори ҳосил мешавад, реаксия гузашт. Яъне барои чӣ? Барои ки HNO2 ҳосил кард. Аммо бо натрий H ба реаксия чӣ? Бояд нарава. Ина бо ҳамун калий нодара менависем. бо чӣ? Бо натри OH айру худа бояд чӣ кунад? Реаксия накунад. Ина натри нода бо ҷамъи калию H ҳосил мешавад ки ду тама электроди қавия, яъне реаксия намекунад. ҷавоби дуруст варианти Б. яъне бо кислотаи хлорид ба кислота қавӣ реаксия кард, бо натри H накард. дигарош ҷавоби дуруст наметавонад шавад. варианти Б. саволи 306. кадом намак дар маҳлули обӣ бо кислота қавӣ ба реаксия рафта, бо натри H намерад? Инам ҳамин хел бачо. бо ягон кислота қавӣ реаксия мебарӣ, бо натри H намебарӣ, ки дар инҷа ҷавоби дуруст варианти Д мешавад. яъне бо ашғлор мисол реаксия мекунад, H2CO2 мешавад, ки бо натри H реаксия намекунад. барои чӣ? Барои ки дар натиҷаи реаксия об, газ ташин ҳосил намешавад. фаҳмо? савол 307. аз таъсири кадом модда гидрооксонитрати калтсий чия бачо формаш? калтсий OHNO3. ина гидрооксонитрати калтсий. аз таъсири кадом модда ба гидрооксонитрати калтсий ба нитрати калтсий табдил мебад. яъне плюси 6 мега бикунам ки чӣ ҳосил шавад? нитрати калтсий ҳосил шавад. нитрати калтсий. ниё кунем бачо. гидрооксонитрати калтсий ин намаки чия? асосӣ. намаки асосӣ қатъи бояд чӣ реаксия кунад? қатъи кислотаҳо. дар вариантҳо ягон кислота ко варианти Д. ин агар ман ира ҷамъи HNO3 кунамаш, чӣ ҳосил мешавад? HOH мерава, қатъи H пайваст мешавад, дар натиҷа ҳосил мекунад H2O плюси калтсий NO3 чӣ? 2 мартаба. тамом. гидрооксонитрати калтсий варианти Д. аз таъсири кадом модда гидросулфати натрий ба сулфати натрий табдил меёбад? гидросулфати натрий HSO4. гидросулфати натрий ба чӣ табдил меёбад? мега ба сулфати натрий табдил меёбад. ба чӣ? ба сулфаташ. яъне инам ҳамин хел. ягон ин намаки турша ку намак чӣ? намаки турш. ин намаки асосӣ буд. намаки турша, ин намаки турш хосияти кислотагӣ дорад бачо. фаромӯш накунед ҳисоби ашаш. яъне ида чӣ дакора? ягон асос буко. варианти Б. натри OH қатъи. яъне гидросулфати натрия бо натри OH реаксия мебарем, дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? сулфати натрий. чӣ хел? H қатъи OH пайваст мешавад, об ҳосил мекунад, плюси чӣ? натри DSO4. яъне чӣ ҳосил мекунад? сулфати натрий. саволи 309. атоми элементи барқароркунанда дар реаксия чанд электрон месупорад? мегӯяд. чанд электрон месупорад? яъне ҳамин реаксия мо бояд аввал бинависам. яъне NH3-ра ма агар ҷамъи оддии кат кунам, яъне се катализатор оварда. ду намуди реаксия дорад. таҳти оддии катализатор ва оддии мақсад ба иштироки катализатор. агар оддии катализатор бошад, дар натиҷа ҳосил мекунад NO плюси H2O. агар катализатор набошад, N2 плюси H2O. неки ҷа катализатор мега NO. мега атоми элементи барқароркунанда. хай оксиген шумо бояд бидонед ки оксидкунандаи NH3 дар ҷа чия? барқароркунанда. барои чӣ? барои ки заряш I-3 то плюси 2 чӣ шид? баланд шид. барқароркунанда бояд дар ҷои шахша баланд кунад ку I-3 то чӣ? I-3
تا плюси 2 چی شد؟ بلند شد. یعنی چند الکترون میسپرد. وقتی که المنت الکترون ای دست میتیه از ذره منفی ذرهش به مثبت ذره تبدیل میشه. اگه که نول باشه مثبت ذره میشه. وقتی که الکترون ای دست به چی با؟ وقتی که الکترون خودش ذره منفی ذره تکو. یعنی وقتی که الکترون ای دست میتیه چند الکترون ای دست میتیه؟ -3 بود تا плюси 2 5 الکترون ای دست میتیه. یعنی ای -3 تا 0 3 تا با ای 0 تا 2 تا دیگه 5 تا. یعنی 5 الکترون از دست میتیه. یعنی 5 الکترون میسپرد. سوال 300 با هم خیلی پرسه را جمع ادای برزیور میکنید چی هست میکنم؟ PdO5 جمع چی؟ H2O PdO5 جمع H2O نگاه که پرسه دن فسفر -3 فسفین -3 تا پلوس چند بالا میشه؟ تا پلوس 5 یعنی برقرار کنه در ریاکسیون چند الکترون میسپرد؟ ای -3 تا پلوس 5 چند الکترون میسپرد؟ ای -3 تا 0 3 تا با ای 0 تا 5 5 دیگه 8 یعنی 8 الکترون میسپرد. 8 الکترون. 311 با هم خیلی H2 جمع ادای برزیور میکنیم H2O پلوس چی؟ SO2 برزیور کو یعنی سولفور در اینجا ای سولفور -2 تا سولفور پلوس چند میره؟ تا سولفور پلوس 4 بگیم. اینجا پلوس 4 ای سولفور فراموش نکن. ای -2 تا پلوس 4 6 الکترون ای دست میده. یعنی 6 الکترون میسپره. واریانتی ب. فهمو؟ سوالی جوابش چند شد؟ واریانت 311 هم سوال و واریانتی ب. 312 میگه المنت X رو در ریاکسیون های X2 یعنی یا X2 بوده یعنی یک المنتی بوده که این د معناش یعنی بگیم رنگ گاز داد مثلا H2 خلورده مثلا ما یک غیر متال بوده که د تا دوشه ایده اتم وارد جای بروما گرفته چی با برای که HX هستش یعنی یک یعنی X2 جمع H بروم کرده همون در اینجا چی میشه؟ HX یعنی X رفته چیکار کرده؟ جای بروم گرفته بعد چی شده؟ بروم ده با جاش بروم ده X با جای بروم میسازه. تمام. ذات این یک غیر متالی هست که جای بروم گرفته میتونه. کدام غیر متال جای بروم گرفته میتونه؟ سه در اگر نیم فتور داریم، خلور داریم، بروم داریم، بعد یود. یعنی فتور در جای هم خلور میگیره هم جای بروم هم جای یود. خلور باشه جای بروم یود، بروم باشه جای یود یا جای یگون شه. یعنی در اینجا یک المنتی بوده که یا خلور بوده یا چه فتور. همین تا یک تا جای بروم میگیره. تو باید دیمگیر یک سال فهمش نگاه که در وریانت تو هم فوتور است هم خلور است. روی وریانت میره. دیمگیر یک سال فهمی و همین ناتری X یعنی هم ناتری X چه المنتی بوده که پلوس ارگنتوم NO3 کدیان ارگنتوم NO3 کردن در نتیجه ارگنتوم X یعنی همون غیر متال X تحشین حاصل کرده پلوس چی؟ ناتری NO3 نگاه که همون X ما چی؟ در اینجا هم است انا که نگاه کنیم این فتور شدنش ناممکنه چی با خیلی ها فتور جای بروم گرفته میتونه نه که ارگنتوم فتور بچه تکشین است یا اگر ارگنتوم فتور میبود ارگنتوم قطعی فتور از سه داره جای حل شدگیش نگاه کنیم و چی تکشین نیست این حل شونده یعنی این تکشین نیست نه که ما را میگه که یک غیر متال است که خطی نقره پیدا شد تکشین است میکنه این چی خلور چی بوده خلور یعنی خلور در جمع اش بروم کردیم اش خلور حاصل شده پلوس بروم ده این چی بوده خلور ده با همین ناتری خلور را گرفتن جمع ارگنتوم است کردن ارگنتوم خلور شده جمع چی ناتری NO3 ارگنت خلور تکشین سفید بچه جواب درست واریانت ا فهمو سوال 313 در نقشه تبدیلاتی اش NO3 میگه پلوس یک ماده بگه که NH NO3 بشه یسی نگاه که اش NO3 بود یک چی پیدا کرد NH پیدا کرد زن چی جمع چی بوده امیاک جمع چی امیاک نه در واریانت امیاک است یعنی مثلا امیاک NH3 خاصیت اساسی داره با کیسات ها بر یک داخل می شود که در نتیجه چی میکنه NH4 NO3 یعنی نیترات امونی حاصل میکنه فهمیده نه پروسه پیوست میشه نیترات امونی بعد نگاه که میگه پلیس امیاک چیز بگه که امیاک حاصل با ابرده نمک های امونی رو یک سوال اومده در مرکز تحصیل میگه که نمک های امونی رو با کدام ریاگنت میشناسن با ریاگنت یعنی با کدام ماده بیشتر با کدام ماده ریاکسیون میبرن با اشخارها برای چی با اشخار برای که وقتی ما این نمک امونی داره یعنی NH4 NO3 مثال NH4 NO3 قطعی یگان اشخار تحصیل میکنیم اینجا امیاک میگه در واریانت یک امیاک یعنی NH4 NO3 قطعی او ریاکسیون نمیکنه که امیاک واسه واریانت بنویشه جواب درست واریانت اسم میشه قطعی گیرواکسید ناتری یعنی وقتی که قطعی ناتری OH میره ریاکسیون میبرن در نتیجه چی میکنه ناتری NO3 حاصل میکنن پلوس چی وقتی که NH4 خطی OH پیدا شه NH4 OH حاصل میکنه که NH4 OH ضعیف تجزیه میشه چی حاصل میکنه NH3 پلوس چی H2O
NH3 плюс چی H2O. یعنی ای نیترات یامونی چوز کردیم امیا با سه چی با سه ناتری OH. یعنی ماده X Y مون چی بودای X مون امیا Y مون ناتری OH. اینا X اینا Y. این جواب درست وارینتی S. با هم خیلی تبادل. یعنی SO2 را پلوس چیزی کدای کی سولفیت کالیوس شه. این اکسید کیسوتاگی اساس بکو قطعی اساس ریاکشن میکنه. اساس وارینتی او به نمیشه و قطعی او به ریاکشن کنه نمیتونه SO2. یا S میشه یا D. یعنی قطعی چی اساس. یعنی SO2 را جمع چی میکنیم؟ کالی OH میکنیم. در نتیجه واسه میکنه کالی د SO3 برای که SO2 SO3 میدور کو جمع چی H2O. انا که نگاه با همین کالی د SO3 حاصل کلگی مونه بودیم نیستیم کالی د SO3 پلوسی میگه یا ماده Y یعنی یا ماده نورمالی میگه که باری پیدا کرده دستی باری SO3 اگه سوال اسم شاید که ده نگاه که هر دش باری داره انا می سوال بسیاری طلبا خطا میکنن نمیدونن اسمش که نگاه که هر دش کلیاشه ایش باری نوسش باری SO4 یگان فرق خریکی نداره نه که دیجا باری SO4 نمیشه و چی با برای که باری SO4 خودش تحشینه بچه پیش از ریاکشن تحشین اشتراک نمیکند فهمو یعنی پیش ریاکشن باید تحشین اشتراک نکنه کی تحشین اشتراک میکنه قطعی یگان که صورت قوی ریاکشن فرقی یگان گاز او خوش فهمو یعنی پیش ریاکشن چی تحشین اشتراک نمیکنه یعنی جواب درست با وارم خبرن چی میشه وارنتی اس یعنی باری NO3 قطعی ریاکشنش میبریم که در اینجا چوز میکنه باری SO3 پلوس چی؟ کالی NO3 برای خمیره بچه ها خطا نکنید فراموش نکنید که پیش ریاکشن تحشین اشتراک نمیکنه یعنی باری SO3 اصل چی داره باری NO3 جمع کل D3 تمام جواب درست وارینت S فهمو تشکر با دقتتون ادامه ویدیو را انتظار باشید